ҳунар беҳтарину қимматтарин ганҷест ки ҳар як ҳунарманди асил мехоҳад онро ба даст биёрад ва танҳо ҳунари асил аст ки як ҳунармандро муваффақ мегардонад. ва имрӯзҳо ҳунармандони кишвари мо на фақат дар дохили ватанамон муваффақанд, балки берун аз он низ ва он ҳам бо муаррифии Тоҷикистони азиз дар сатҳи ҷаҳонӣ. дуруд тамошобинони азизи телевизиони Сафина, нашри навбатии барномаи публитсистии ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва айни ҳол дар меҳмони мо ҳузур дорад як нафар овозхони ҷавон, як нафар ҳунарманди муваффақи кишварамон ва на танҳо кишвари худамон, балки берун аз он, Чоршанбе Алобатов. Хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. Хуб Чоршанбе, мақсади асосии барномамон ба шумо низ маълум, яъне ки огаҳ карда будем ки дар бораи чӣ суҳбат мекунем. Бале. Аммо чун шумо ҷавон ҳастед ва шӯҳрати ҳунаратон яку якбора авҷ пайдо кард, мехостем сараввал каме дар бораи ана ҳамин ҳунари овозхонии шумо суҳбат бикунем. Пас он суҳбатамонро идома бидиҳем дар бораи дастовардҳои шумо, дар бораи озмуну фестивалҳои мусиқавие ки шумо дар Тоҷикистону берун аз он иштирок кардед. Чӣ гуфтед? Ба чашм. Хуб, чун анъана, суоли авваламон ҳамин гуна аст, яъне шумо чӣ гуна ба олами мусиқӣ ворид шудед? Ташаккури зиёд. Сараввал саломи гармуҷӯшони худамро ба шумо ва ба кулли тамошобинони телевизиони Сафина, ба кулли мардуми шариф Тоҷикистон мерасонам. Ва мусиқӣ дар дили ман аз кӯдакӣ пайдо шуд, барои чӣ ки дар оилаи санъаткор ба дунё омадам ва падарам ҳунарманд ҳастанд, Ҳақназар Аловатов. ва кай вақте ки дар хонамон ки падарам мешиштанд, эҷод мекардам, менохтам ва манам дар ҳамон муҳит ба дунё омадам ва аз ҳамин лиҳоз мусиқӣ дар дили манам яъне ҷой ёфт. Яъне муҳит сабаб шуд ки бале, муҳит, ман фикр мекунам муҳит. Хуб, гуфтед ки аз кӯдакӣ, масалан аз хурдӣ мусиқиро масалан ҷузъи ҷудонашавандаи ҳаёти худ интихоб кардед. Бале. Алон чанд сол доред? Алон 21 сола ҳастам. 21 сола. Бале. яке аз ҷавонони фаъолу муваффақи кишварамон ки тавонист дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат бикунад. Ташаккур. Хуб, ин мавзӯъ каме баъдтар. Масалан шумо гуфтед ки муҳит, яъне шуморо тарбия кард, яъне вориди олами мусиқӣ сохт. аз мусиқӣ чӣ мефаҳмед? Масалан ҳамчун як нафар ҷавоне ки шояд бигӯем ҳамчун як нафар санъаткоре ки нав шӯҳрат пайдо кард, муваффақ шуд. Мусиқиро шумо чӣ гуна дарк мекунед? Чӣ гуна масалан метавонед ба нафароне ки мехоҳанд ба олами мусиқӣ ворид бишанд, ё ин ки шавқу завқашон ба навохтани ягон асбоби мусиқӣ аст, ё ин ки умуман мусиқиро меписанданд, шумо чӣ гуна масалан шарҳ медиҳед ки мусиқӣ чист? Рости гап, ман хеле қайд кардам дар олами мусиқӣ аз кӯдакӣ ҳам ҳастам ва рости гап ман зиёда аз 15 ё 16 сол таҷрибаи мусиқӣ дорам. Барои чӣ ки 2 мактаби мусиқиро хатм кардам ва 1 ва боз коллеҷи санъатро хатм кардам. Дар синфи 1 будам, падарам маро дар мактаби мусиқӣ дар шаҳри Хоруғ яъне дохил кардам ва дар он ҷо тӯли 5 сол хондам ва баъд соли 2010 буд бо оиламон ба марказ, ба шаҳри Душанбе кӯчидем ва дар ин ҷо падарам боз маро ба яктаи дигар мактаби мусиқӣ дод, дохил кард ва дар он ҷо 5 сол хатм кардам. Баъд аз синфи 9 ба коллеҷи санъати ба номи устод Аҳмад Бобохулов дохил шудам ва онро ҳам хушбахтона 5 сол хатм кардам. Хуб, суоли мо атрофи чӣ буд? Яъне шумо гуфтед ки мусиқиро чӣ хел бале. Баъд аз он хеле, яъне ба ғайр аз мусиқӣ, рости гап ман дигар кор надорам ва чӣ хеле ки мумкин барои дигарон мусиқӣ як хобби бошад, барои ман не, чунки ман дар ҳамин муҳит ман ҳамин роҳро барои худ яъне як чӣ гӯям, як ба зиндагии худам хеле яъне наздик қабул кардам ва ба ҳамин роҳ рафтам ва мехоҳам ки дар ҳамин роҳ бозам муваффақ шавам. Аз он ҷое ки шумо нақл кардед, 5 сол дар мактаби кӯдакону наврасон, пас он дар коллеҷи Аҳмад Бобоқул таҳсил кардед, яъне ки шумо мусиқиро мехоҳед, яъне мехостеду мин баъд низ мехоҳед ба таври касбӣ масалан ба ин олам ворид бишаведу ба таври касбӣ онро аз худ бикунеду оянда ҳунарманди касбии ин соҳа бишавед. Бале, худо хоҳад. Беҳтарин. Хуб, Чоршанбе, гуфтед ки 15 ё ин ки 16 сол таҷрибаи фаъолияти корӣ ҳам доред дар ин соҳа, яъне дар олами мусиқӣ. Боре ҳам шуда буд ки масалан шумо ба
намедунам ягон душвориҳо дар ин соҳа дучор шуда будеду хоста будед тарки ин соҳа бикунед? рости гап улами мусиқӣ яъне улами мусиқӣ хеле як роҳи душвор аст. баъзе нафарҳо фикр мекунанд ки суруд хондан ин танҳо як даҳанашро ҷунбондан ё ки осон аст. овози хуб доштан. бале, аммо ин хеле як чӣ гӯям як дунёи дигар аст. инро ҳам чанде яъне кофтукоб кунию дар ин яъне ягон ба талоши ин бошӣ, ин охир надорад ва бисёр мушкилиҳо, бале, ҳар як ҳунарманд ман фикр мекунам мушкилиҳоро паси сар мекунад. то ин дам мушкилӣ ки ман паси сар кардам, рости гап ҳастанд ҳолатҳое ҳастанд ки мисол пеш аз консерт мисол яке бисёр шуд ки овозот хаста мешавад ва суруд хондан тамоман наметавонӣ. ҳамин хеле бисёр шудагӣ аст ва ҳар хел мешавад мушкилиҳо. бале, ҳар хел мешавад. ҷузъиётҳои камеан дар каманд ки бале, аммо ин мушкилиҳоро наметавон гуфт ки мушкили бадтарин аст, мушкили сахттарин аст, душвортарин аст ва бояд тарки ин соҳа бикунад. бале, ҳамин мушкилиҳое аст дар зиндагӣ ки инсонро пуртаҷриба мекунад, фикр мекунад. хуб, чоршанбе, шумо амин мехоҳед ки ҳамеша пай ҷустуҷӯ бошеду ба мусиқӣ як навгонӣ ворид бикунед. мехостем бифаҳмем ки ин навгонӣ танҳо аз ҷониби шумо ворид карда мешавад ё ин ки бо кӯмаки ягон нафаре? намедонам, шояд бо кӯмаки падаратон ё ин ки ягон нафаре ки масалан болаи мусиқиро хуб медонад. бале, дуруст. ман мехостам ки камакак дар сурудҳои худам навгонӣ ворид кунам ва ин хелам шуд ва ин дар олами мусиқӣ инро фьюжн мегӯянд, яъне омехта кардани ҳар хел жанрҳо, бале, жанрҳои мусиқиро омехта кардан ва аз ин як чӣ гӯям як навигарӣ, як жанри дигар пайдо мешавад. ва манам тасмим гирифтам ки ҳамин хел кор кунам ва барои чӣ ки дар мо камтар ҳамин яъне астан фақат мисол якрави ё эстрада ё ҳамин хел мехонам ва ман мехостам камтарак ман дар аввал дар жанри яъне халқӣ мехондам ва мехостам ки дар ҳамин халқие ки мо сабт кунем як мисол дигар навигарӣ, мисол аз камтар бо сабтҳои бо ҳамон садоҳои замонавӣ ё замонсурудро сабт кунем ва камтар як чизҳои замонавӣ дар он ҷо дохил кунем ва аз ин фикр мекунам ҳамон мусиқиам дигар хел яъне садо метиҳад. ман фикр мекунам ки мардум инро хуб қабул карданд, қобили қабули ҳамагон шуд. аммо ман чӣ назар дорам, шумо ҳамчун як нафар ҷавоне ки масалан гарчанде ки таҷрибаи чанд сола доред, аз он натарсидед ки баъзан вақт инсонҳо вақте ки як навгонӣ ворид мекунанд он натиҷаи хуб намедиҳад? шумо аз ин натарсидед? бале, бале, инам дуруст аст. рости гап, ман дар сурудҳои худам кай навгонӣ дохил кардам, кай ки дар ҳамин барномаи осиёи миёна рафтам, аз ҳамин вақт ҳамин хел корҳои худамро сар кардам ва рости гап фикре накардам ки мақбул намешавад ба дигарҳо. фақат фикре кардам ки чӣ хел навгонӣ дарорам ки яъне қобили қабули мардум шавад ё ки қобили қабули доварон гардад. пеш аз ҳама ба худатон маъқул шуд? бале, ба худам маъқул шуд. ва як шиор доранд тамоми эҷодкороне ки масалан дар дилхоҳ соҳа кору фаъолият мекунанд ва шояд на ҳамаи онҳо, вале ман ин чизро шунидам ва ба худ низ ҳамин шиорро қабул кардам ки ҳамчун як эҷодкор ҳамон кори эҷодӣ агар ки ба худи чӣ гӯям муаллиф писанд биёяд, ба дигарон ҳам писанд меояд. аммо аз як тараф бигирем ин як риск аст, таваккали бузург аст. чӣ гуна ки чанде пеш гуфтем, масалан дар баъзе ҳолат баъзе навгониҳо он қадар натиҷаи хуб намедиҳанд, аммо шумо тавонистед. ташаккур. озмуни ҳамун осиёи миёна, яъне Central Asia's Got Talent-ро мисол овардем ва гуфтед ки аз ҳамун замон шумо шурӯъ кардед навгонӣ ворид кардан дар олами мусиқӣ, дар ҳамун ҷанрҳои мусиқӣ, алалхусус дар жанри мардумӣ. бале, фикр мекунам то ин ҷо суҳбатамон дар бораи ҳунару эҷодиёти шумо кифоя буд. акнун биёед суҳбат бикунем дар бораи ана ҳамун озмуну фестивалҳои мусиқавие ки шумо дар дохили Тоҷикистон ва берун аз он иштирок кардед. аввалин озмуне ки масалан шумо иштирок кардед дар сатҳи ҷумҳур кай буд? аввалин озмуне ки ман иштирок кардам соли 2011 буд дар шаҳри азизамон дар Душанбе, озмуни овози тиллоӣ. ба ҳамагон хеле маълум аст ин озмун
дар он ҷо иштирок кардам ва сазовор ҷо якум гаштам. Дар ёд дорам синфи 6 будам ва ҳамон озмун барои ман як қуввати дигар дод, ки мисол ҳамон озмуни якуми ман буд, ки ман худамро дар пеши халқ, яъне дар берун аз яъне муҳити хона, вале дар оинаи нилгун якум бор маро нишон доданд ва ин барои ман боз ҷои якум насиби ман гашт ва ин хеле як қуввати дигар дод барои ман, ки ман бозам эҷодиёти худамро давом диҳам ва бозам яъне сурудои нав ба нав ва ҳавасмандӣ шуд, ки шумо дар дигар озмунҳо шурӯъ кунед. Ва бояд гуфт, ки ҳамин озмунҳои телевизионӣ сабаб мешаванд, ки чеҳраҳои нав кашф бишаванд. Он замон шумо яке аз чеҳраҳои наве будед, ки тавассути озмуни телевизионии Овози Тиллоӣ шуморо шинохтанд. Ва аз он пас шумо боз ҳам кӯшиш кардед, ки дар кору касбу эҷодиётатон дар масалан он чизе, ки ба олами мусиқӣ рабт дорад, боз ҳам бисёртар кӯшиш бикунед, боз ҳам масалан талош бар он бикунед, ки дар ин ҷода муваффақ бишавед ва дер ё зуд бо ҳамин ақида, ки муваффақ мешавед, ин рӯзҳо ҳам рости гап пеш гуфтанд, ки агар орзу кунӣ ба орзуат мерасӣ ва чандон бовар накардам. Барои чӣ ки ман гуфтам бисёр орзу дорам, аммо амалӣ намешавад. Ин гап дурӯғ аст ва рости гап баъде ки амин дар амин саҳнаи Осиёи миёна ман ҳамон рӯз расид, ман рости гап гуфтам амин гап рост будааст ва агар ту дар ҷоят қарор шинию гӯй орзу фақат орзу кунӣ, рости гап амалӣ намешавад ва барои амалӣ кардан бояд беҳад талошу беҳад мушкилиёро паси сар кунӣ, бояд гузаштаро фаромӯш кунӣ, ҳамеша ба пеш қадам бизанӣ. Хуб, пеш аз он ки масалан шумо дар озмуни Central Asia's Got Talent иштирок бикунед, боз дар ягон озмунҳои дигар иштирок кардед? Чӣ дохили кишвар ва чӣ берун? Бале, боз баъди Овози Тиллоӣ ман соли 2014 шукуфаҳои пойтахт буд ва дар он ҷо ҳам бале озмуни ҷумҳуриявӣ буд. Бале, ин ҷумҳуриявӣ буд ва дар он ҷо ҳам ҷои якум гирифтам. Баъд аз он соли 2018 буд Парвин, озмуни Парвин, ки ҳамагон ӯро мешиносанд. Дар он ҷо ҳам ҷои намоёнро ишғол кардам. Дар хориҷ аз кишвар ба фестивал соли 2016 буд дар Дубай. Фестивали калон буд, фестивали варзишӣ буд, аммо мо дар он ҷо як-ду ҳунармандо аз Тоҷикистон, гурӯҳи Шамс будам ва боз як-ду кас буданд, ки дар он ҷо яъне консерт буд ва дар он ҷо барои тамоми зиёда аз 30 кишвар буд. Дар он ҷо иштирок кардам ва мо консерти калон доштем барои ваё ва боз 2017 ба фикрам буд дар як озмун дар Екатеринбург иштирок кардам. Бозиҳои дилфинӣ ном дошт ва дар он ҷо ҳам иштирок кардам. Рости гап дар он ҷо камтар иштибоҳое шуд, ки ман натавонистам сазовор ҷо шавам. Ин якумин озмуни ман шуд, ки ман ҷо нагирифтам. Ва баъд аз он соли 2019 буд як конкурси амрикоӣ дар дохили кишвар мегузашт, Bob Music Awards, ҷоизаспории озмуни Боб. Дар он ҷо ҳам ҷои якумро ишғол кардам ва ин ҳама вақт барои ман бозам як қуввати дигар бахшид, то ки бозам талош кунам. Баъд аз он ки дар бораи ҳамин Central Asia's Got Talent хабардор шудам ва тамоми қуввати худамро, тамоми корҳои худамро мондам. Фақат худамро бахшидам ба ҳамин озмун, барои чӣ ки ин озмуни ҷаҳонӣ аст ва ҳамагон медонанд ин озмунро. Ман ҳама вақт орзу кардам, ки дар ҳамин озмун иштирок кунам. Рости гап ва аммо ман ин озмун дар яъне дар худамон набуд, дар Осиёи Миёна набуд, фақат дар Амрикову, дар Англия ва дар дигар ҷо буд ва ӯ ҷо рафтан мушкилии бисёр буд. Ва як рӯз қатъи дӯстам дар роҳ меравем ва вай гуфт, ки як хабар дорам, гуфт амин озмуни талант яке аст дар Осиёи Миёна, инро баргузор мегардонам ва якум давраш дар Тоҷикистон мешавад. Ва чӣ гуна ки ҳамагон медонанд, яке аз муассисини ин лоиҳа телевизиони Сафина буд. Бале, ва дар Сафина як-ду кастинг гузашт. Баъд аз кастингҳо ҳам гузаштам ва хушбахтона ба даври якуми, яъне ҳамун доварҳое ки дар толори опера балет гӯш кардан, ба он ҷо гузаштам. Чун суҳбат атрофи олами мусиқӣ аст ва фикр мекунам, ки тамошобин ҳам интизор мешавад, ки аз ҳунари шумо, аз эҷоди шумо суруд бишнавад. Албатта. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
جز نقش تو در نظر نیامد ما را جز کوی تو را گذر نیامد ما را جز کوی تو را گذر نیامد ما را کناری آب رکنابا تو گل گشتی مسلارا хуб чоршанбе аз ҳамун лоиҳае ки масалан соли гузашта шумо иштирок кардеду пурсару садо гашту ҷойи аввал ҳам касб кардед хуб мешавад ки акнун мукаммалтар дар бораи ин озмун ҳарф бизанем чунончи каме қабл дар бораи огаҳӣ пайдо кардану номнавис шудану кастингу ину инон суҳбат кардем акнун дар бораи дигар дарҳояш ҳарф бизанем зеро ки ин озмун яке аз озмунҳое гашт ки дар ҳақиқат пурсару садо шуд ва боз ҳам хубтару беҳтар чӣ шуд ки масалан як нафар ҷавони тоҷик як нафар ҷавони ҳунарманди тоҷик тавонист шоҳуҷоизаи ин озмунро соҳиб шавад ин фикр мекунам на фақат барои худи шумо балки барои тамоми мардуми тоҷикистон як шодии бениҳоят хуберо овард ки солҳо боз фикр мекунам фаромӯш намекунад ҳар як озмун бекамбудӣ намешавад аз он ки масалан шумо дар ин озмун иштирок кардед ягон камбудӣ дидед шояд ҳангоми масалан тайёрӣ диданатон шояд ҳангоми эҷуд кардани ягон суруди нав ки навгонӣ ворид кардед ан ҳаминро мехоҳам гуфтан мушкили ҳамин фақат буд ки интихоби суруд барои чӣ ки ҳар суруд наметавонист ки туро муваффақ кунад дар ҳамин озмун интихоби мусиқӣ барои ман хеле мушкил буд чунки ман худам интихоб мекардам мисол буд вақт буд мисол пеш аз конкурс 2 моҳ буд ё 3 моҳ буд аммо интихобе ки ман кардам як ҳафтаи дигар монд ба озмуна ман дар ҳамин вақт интихоб кардам барои чӣ ки интихобо бисёранд сурудо беҳад бисёранд мисол фикр мекунӣ кадом сурудро интихоб кунӣ ки қобили қабули доваро бошад туро аз даври дигар тавонад гузарондан ва бисёр интихоб кардам ҳамин даври якумам бисёр сурудо буданд интихоб кардам ва охираш ки суруди устод Далер Назаровро интихоб кардам чаро суруд дар худ ҳамон авҷои калон мегирӣ ку авҷои баланд мегирӣ боз дошт ҳамон нолаҳое ки мисол дар замонавии эстрада дорад ҳаматарафаи суруд буд ва ин суруд барои ман хеле ман аз кӯдаки ҳаминро гӯш мекунам ва ман дар ёдам зад ки ҳамин сурудро як бор чӣ кунам чӣ гӯянд яъне як бор хунам чӣ мешавад ва хондам ва ҳамин хеле дилам кашид гуфтам ана бо ҳамин суруд ман дар даври якум меравам ва ин сурудро ман дигар то охири умр фикр мекунам аз ёдам намебарам барои чӣ ки бо ҳамин суруд ман яъне ҳамон мушкилое будам паси сар кардам суруд турки шерозӣ бале хеле ҳам суруди хуб аст мусиқӣ хуб аст ман фикр мекунам агар ҳамин алон 4 мисра 8 мисра ин сурудро шумо замзама бикунед бо овози зинда хеле ҳам ба маҳорат хоҳад буд ва шумо аз он ҳам тарс надоред ки бо овози зинда
баромад мекунед, зеро дар ҳама озбуҳо бо ози зинда шумо баромад мекунед. Марҳамат, гӯш мекунем. اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را به خالی دویش بخشم سمرقند و بخارا را تشکر. ҳар озмуне ки масалан унҷо шарти асосӣ зинда баромад кардан аст بله ва унҷо нафароне ки зинда баромад мекунанд, ин як авлавияти масалан як бартарияти он санъаткор шуда метавонад ки ҳунари Бале. худро муаррифӣ Бале. кунад ба мардуме ки завқу шавқи онро доранд ки масалан ҳунармандони мо бояд зинда баромад бикунад. Бале. ва ҳар нафар ҳунарманд ман фикр мекунам зинда баромад карда наметавонад. Не. аз ҳудаи Бале. ин чиз ҳам баромада наметавонад. ҳатто садояш масалан фикр мекунам ба зинда баромад карда намерасад. درست хуб, аз он ки масалан зинда баромад мекунед, наметарсед? راستی گپ بسیار میترسیم در دور فینالی در یادم است که به شهر نورسلطان و قزاقستان و در اونجا یعنی حرارت هوا 25 درجه خنکی بود و با بیرون برآمده نمیشود. همه خیلی خنک است و من فقط ترسیدم که یعنی آوازهای من نگیرد که مثال یک و نیم هفته پیش رفتیم تا که یعنی در اونجا مشق کنیم، در صحنه تمرین کنیم و روزای یکم و دوم سوم ساز بود و روزای چهارم آوازهای من گرفتند. من از خیلی ممکن یعنی با همون هوا مطابق شدن بود، نمیدونم. آوازهای من گرفتن یک دو سه روز با صحنه میبرم و رژیسور میگه و تو چی شدی؟ آوازها چی شد؟ من گفتم نمیدونم، من کسل شدم آوازها. و بعد رفتیم داروخانه، همون چیز دارو نبود، همش خریدیم و راستی گپ فقط آب یعنی گرم خوردم. بعد که یک دو روز دیگر با آزمون من آوازهای من راستی گپ باز با من برقرار شدن و من خیلی ترسیدم که همه وقت میترسی که پیش از زنده برآمد کردن آوازات نگیرند یا که کسل نشوند تو که مثل شرمنده نشوی. این هم یک بزرگترین مشکلی است که مثلا برای هنرمند که زنده برآمد میکند پیش میاد. بله.
хуб чоршанбе, ман мехостам бидунам ки баъд аз он ки масалан ҳунари шумо шӯҳрат пайдо кард, шумо худатон ҳамчун як санъаткори ҷавон, ҳунарманди ҷавон, овозхони ҷавон тавонистед муваффақ бигардед ва ана ҳамун ҳунаре ки доред, яъне ба таври зинда баромад кардан, онро на фақат ба мардуми кишвари худамон ки мардуми санъатдӯст аст нишон додед, балки ба Осиё ва тавассути шабакаҳои иҷтимоиву интернет мардуми берун ҳам тавонистанд шуморо тамошо бикунанд, ҳунари шуморо қадр бикунанд. Хуб, мехостам онро бидонам ки баъд аз он ки шумо шӯҳрат пайдо кардед, яъне дар умум шӯҳрат пайдо кардед, санъати шумо шӯҳрат пайдо кард, агар ки боз ин гуна озмунҳо бишаванд, шумо иштирок мекунед? дар ҳамон фикру андешам озе ҳастанд як ду се озмуни дигар ки мехоҳам ба он ҷо равам. Рости гап оли тайёрӣ дида истодам барои дигар озмунҳо. Мехоҳам ки ҳама вақт мисол дар ҷустуҷӯ бошам ва то ҳамон вақте ки мисол мумкин аст ба озмунҳо иштирок кардан ва номи парчами азиз худро баланд бардоштан мумкин аст, ман кӯшиш мекунам ки дар ҳама озмунҳо иштирок кунам. Яъне он лаҳзае ки шумо гуфтед парчами кишвари худро баланд бикунам, яъне ки озмунҳои хориҷиянд. Хориҷӣ, бале. Мақсади асосият он ин муаррифии Тоҷикистони азиз аст. Албатта. Беҳтарин. Мо барои шумо муваффақият мехоҳем. Ташаккур. Ва бо дили пур метавонем бигӯем ки шумо агар бираеду дар озмунҳои хориҷ иштирок бикунед, муваффақ мешавед. Ташаккур. Ва боз ҳам Тоҷикистонро дар сатҳи арзанда муаррифӣ мекунед. Ташаккури зиёд ва як чизро дигар мехоҳам қайд кардан ки аз то ин даме ки дар ман рости гап 4 моҳ дар ҳамин озмун мо банд будем, тӯли 4 моҳ буд ё ки зиёдтар буд ва халқи азизам ҳама вақт бо мо, ман ҳис кардам ки ҳама вақт бо ман буданд, чунки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳама вақт менавистанд ки ту метавонӣ, ту мо боварӣ дорем, ифтихор дорем ва инам барои ман як чӣ гӯям қуввати дигарро бахшид ва росташ гӯям ҳамон рӯзе охирон ки ман беҳад ниёз доштам ба дастгирии халқи азизам. Ниёз ба таври рӯҳӣ. Бале, ба таври рӯҳӣ, ба таври ҷисмонӣ ниёз доштам, чунки дар он ҷо дар рӯзи финал доварон овоз надодам ва инро халқ овоз дост. Халқ ғолибро интихоб мекард ва чуноне ки халқи азизам ба ман овоз доштанд, овоз додам, боварӣ кардан, ман дар ҳама ҷо мегӯям, ман миннатдории худамро наметавонам чӣ хел баён кунам ва ҳама вақт боз ман кӯшиш мекунам ки дар дигар яъне озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок кунам ва парчами азизи худамро баланд бардорам. Барои ин қасду ниятҳоятон бояд ҳаминро иқрор шуд ки шумо арзандаед ки дар ин гуна озмунҳо иштирок бикунед, зеро барои ин ҳама чизро доред, ҳам ҳунар доред, ҳам истеъдод доред, ҳам садои хубу хуш доред ва фикр мекунам метавонед ки масалан тамошобинро нафароне ки ба олами мусиқӣ шавқу завқ доранд, онҳоро ҷалб бикунед, таваҷҷӯҳи онҳоро ба худ ҷалб бикунед. Хуб, чоршанбе аз нақшаҳои ояндаатонам фикр мекунам агар тамошобин диққат дошта бошад, мо суҳбат кардем, яъне нақшаҳои ояндаатон ҳамин ки шумо дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонии дигар иштирок бале, нақшаҳои оянда ҳамин аст ки дар нақша дорам ки дар озмунҳои дигари сатҳи ҷаҳонӣ иштирок кунам ва барои ҳамин олу тайёрӣ дида истодам. Ва боз нақша аст ки барои мухлисон худо хоҳад дар моҳи март як консерти зинда пешниҳод кунам ва ҳолам бошад барои инам кору фаъолият карда истодем. Беҳтарин. Мо он рӯзро интизор мешавем, яъне консерти шуморо ки моҳи март гуфтед ва фикр мекунам мо яке аз тамошобинони иштирокшунии консерт хоҳем буд. Насиб, албатта. Хуб, чоршанбе дар бораи ҳунар, дар бораи муаррифии ватан, дар бораи озмунҳое ки масалан шумо иштирок кардед, суҳбати хубу хуше доштем бо шумо ва бояд ҳаминро ёдрас бишавем ки ҳамаи он нафароне ки Тоҷикистонро дар хориҷ аз кишвар ба таври шоиставу арзанда муаррифгар мешаванд тавассути ҳунару маҳорати худ, новобаста аз он ки дар кадом соҳа кору фаъолият мекунанд. Телевизиони Сафи Нав онҳоро дар ана ҳамин барнома, яъне барномаи ҷаҳонзеб даъват мекунад, бо онҳо суҳбат мекунад атрофи дастовардҳои онҳо, атрофи муаррифии ватан берун аз кишвар ва ҳамчунин ба онҳо як ҳадияи кӯчак ҳам тақдим мекунад ва ин ҳадияи кӯчак ҳам як диплом аст ки ба шумо тақдимаш мекунем. Ташаккури он ҳам ба хотире ки шумо Тоҷикистонро дар хориҷ аз кишвар чанд маротиб муаррифгар будед. Муборакатон. Ташаккури зиёд. Миннатдор ҳастам. Саломат бошед. Ташаккур.
ташаккури зиёд як бурдгар барои барномаи ҷаҳонзеб ки маро имрӯз ба барномаи хеле зебоятон даъват кардед ва ба кулли тамошобинони телевизиони Сафина ва кулли мардуми шарифи Тоҷикистон орзу дорам ки ҳама вақт саломат бошанд, ҳама вақт мери ватан, мери ватани азизамон дар дили ҳамаи мо ҷо бошад ва ҳама вақт барои халқу ватани азизамонро хизмат кунем ва парчамбардори миллат бошем. беҳтарин. Ташаккури зиёд ба шумо ҳам. Хело ҳам васфи зебоӣ кардед, тамаёти зебоӣ кардед нисбат ба халқу ба муаррифии ватан. бор дигар бароятон исоҳи миннатдорӣ мекунем ки омада дар барномаи мо ширкат кардед. Ташаккур, Зинда миннатдор бошед. ҳастам. Бароятон боз ҳам муваффақиятҳо фатҳи қуллаҳои баландро орзу мекунем. Ташаккур. саломат бошед. Бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки дар барномаи мо ҳузур доштан як нафар ҷавони муваффақи кишварамон, овозхони муваффақи кишварамон чоршанбе албатта. ҳамин ҷо барномаи публицистии ҷаҳонзеб ба анҷом мерасад, вале инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.